ассалом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. тамошобинони азиз, дар имрӯза видео ма тасмим гирифтам баҳри шумо дар бораи анамин пальтову пуховику анам хеле материалҳо дар борашон гап занам, нархошона фаҳмонам ба шумо. ана ин намуд ва ё ҳастай чӣ гум инора мехҳо ҳастай, мехҳои сифати хуби хубуш оригинал несту, вале сифати нақшай. ино метрошон 200 сомон 250 сомон буда 1 метрш, ки мумкин як палточаи 1 метрш я палточа дар размери 44 мешава. агар бо мисол размери калонтар бошад 2 метрша шумо метавонед бигиред. ин палто вайш тоқа духтагиш дар бозор мумкин ки намин 500-600 сомон бошад. айҷа бинед метрш 200 сомониай. ҳози бозора ман нав саршавиша видео кардестам. оз дигар ҷода бо арзонош ҳастай. ма ба навор гирифта ба шумо мефаҳмонам. иҷа дӯстони азиз, ана ин намуд тонки пуховика бинед худшон синтифон дора, чанд гул 35 сомонӣ. фақат астар ида мемонӣ. тамом 1 метрш 35 сомонӣ. бинед чӣ хел рангои хушрӯ дора барои анамин пуховико. бисёрам хушрӯай. материалҳои ино нағзани чӣ намешаванд. иҷада бо инам хеле плашовкаги ҳастай. ям 35 сомонай плашовкаи ғавсай. и синтифонои чӣ надора. фақат ам хе плашовкай. ана ин намудои 35 ма боша. беҳад хушрӯ дӯстони азиз. бинед духтошонам ами ваёшон узорош баъд хчон синтифон дора. ана ин намудаш бо дигарай дӯстони азиз 60 сомонай 1 метрш. и бо материалаш дигатарай. бисёр вай хушрӯай ғавсакай. марҳамат дохилша бинед. инам амхе синтифони бисёртар дора. и ғавстаракай ҳамон пахташ ғавстаракай чӣ хеле ки мегӯянд. аз ана ин намудо ҳастай. инора ҳози кардиган духтестиянд, куштаҳои зимистона духтестиянд бисёртар. иёям амхе нархи навои гуногун доранд. гулои ҳар хела дора. 45 сомон 1 метршай. чизи дигаре ки ман мехостам шумо да нишон дидим, ана ин намудай бисёр хушрӯ ғавсак бинед. ин тарафаш ранги кожа боренай, кожи замш ҳамхеле дурунуш пашми ғавси хушрӯ дора. мехи хушрӯ ғавсак дора. ина ин рангошам ҳаст. ина бинед ин тарафаш замшай. ино метршон 60 сомониай дӯстони азиз. иам барои палто, барои мисол ваёи дароз мекунанд, шӯбои дароз медӯзанд. бисёрам хушрӯ меояд. рангошон рангои нағзанд. ҳама рангои хуб. ина бинед дариҷа чӣ хел бисёрай. фаромӯш кардам хариб гап занам шумода ки ира ма ҳамаша аз тарафи корвон сити дуюм ряд ҷои анами материалҳое ки хитои бозор пеш буд, ҷои анамин материалода фурӯхта мешава. ана бинед 30 сомон метрш. ана ин намудаш тонкия замшай болош дохилиш ваяй мехай, вале тонки мехай. ана ин намудо адиёл бар ин ғавсаканд 30 сомон метрш. аз ин чанд ранг ҳастай. ҳози ман рангоша шумода нишон метиҳам. агар ба шумо дар кор боша метавонед анамин корвон биёед. тарафи корвон сити таги нависа дуюм ряд охирон анами контейнерои охирон ами дуюм ряда охирон контейнерошда анам хеле чизо фурӯхта мешава. ана ин намуда бинед. ин намудам хушрӯвай. ана замш ба ма беҳад ами маъқул шид. бо арзонай нисбат ба дигарош, вале тинуктарай. аз ана вай 60 сомонодай тинуктарай. дариҷа дӯстони азиз бинед чӣ хеле ки мебинед. ман аз чанд нуқтаи савдо ба навор гирифтаистам ва дар ҳамаи амин контейнерҳо анамин намуд курткавориву плашу палтонворӣ ҳамааш ҳастай метра ки ана ба ма бисёр маъқул шид. блестящий пуховик 25 сомон 1 метрш. аз ин намудо ҳози бисёртар истифода бурдастиянд.
дар бозор намин намуд пуховик чихеле меган модая блестящий 400-500 сомон як курткашай. Иҷа бинед 25 сомон 1 метр шай. дар 2-3 метр ба ҳазур курткои нағз мешавад тайёр. фақат ки астарак мекунӣ. дохилиш худашам хе ғавсай синтифон дора. иҷа дӯстони азиз инаи намудош боша 50 сомонияй беҳад ғавсай ва вайшам мехшам бисёрай. болош замши тоза замши хушрӯ. ина бинед и кабути осмонияй рангаш. ҳамҷа ҳамаш 50 сомӣ будай. ана ин бисёр ба ман писанд омад. и чӣ барои мисол шӯбаи дароз духтан ини тарафаш замш дурунаш ҳамаш мех ва ё барои болои диванам гирӣ бисёр хушрӯа. бинед ҳичи намешава. и на пад меброранд на мисол ришта мешава ва ёш мехош. ана бинед ана ин намудош болош кожае дуруш мех ям 50 сомон сиё. ҷада бо сафедаш аст. аз анамун кабути осмонӣ ин намуди сафедшай. ози ҳами абая бори духтаистиян палтои дароз бисёрам хушрӯ меоя. ина марҳамат бинед ана ин намуд кожаяй дохилаш замш вай дора мех дора. иёям 1 метраш 50 сомонӣ. у тарафда анаи жимпирвориёшон 35 сомияй метраш. ана ин намудош боша 25 сомон 1 метрша. ино тунуктараканд вале аммо бисёр рангои хушрӯ доранд. барои туника духтан барои мисол куртои зимистона духтан беҳад хушрӯ меояд. кардиганам инчунин метавонед дӯзед. и баъд вобаста ба худтон. чизи дигаре ки ҳаст беҳад хушрӯ. ана ин намуд курткаворӣ 100 сомон 1 метраш. и худаш астараш ҳастай синтифон дора. тайёрай фақат ина пора мекунану медӯзанд. 100 сомон 1 метраш. вишивкаша бинед чӣ хушрӯай. ана ин намудаш 80 сомон. иш тунуктарай. аз вайда и тунуктаракай вале бинед чӣ нағзан. дар иҷа бо ҳаст ана ин намудо 75 сомон метраш. ду гул дора. ина дурунша бинед худаш астараи анам хеле задагиай. астарак дора. астаракашам хе мех катияй. иҷа дига астар намемонӣ. фақат пура мекунӣ медӯзӣ. ана и гулшам ҳаст 75 сомонӣ 1 метр шай. иҷа дӯстони азиз ана ин намудо кожо ҳастанд. иноям ҳами хеланд. даруншон астар доранд 50 сомон 1 метраш. ине ки мамхе тонки синтифон дора. дохилишда ина марҳамат и кожо пӯст намепартоянд. ҳамин намудоша як аз анамин шиносон вай када будак порсол куртка духта буд. хушрӯвай ҳозира мечинашда. янаи 55 сомонаш. ин астар надора дӯстони азиз. фақат синтифон дора тамом. наметавонед ки аз ин намуд гирифта хитон баъд астарша интихоб кунед. иҷада ҳар намуда плашовко ҳастай витрёвко ҳастай. барои духтани ҳар хел даждивику мисол ваю плашу ҳамхели чизо 25 сомон аз 25 сомон сар мешавад иқтараш нархош. баъд то 35-40 сомонара дора. ино ҳамаи ҳами чизое ки ман имрӯз ба навор гирифтагӣ ҳастам нархи 1 метрша гуфтестам. 1 метришон ҳамин нархҳоянд. иҷа дар ин намуд материалҳои ғафси хушрӯ барои туника духтан юбкаи ғафс ва ё куртаҳои зимистона бисёрам хушрӯ 35 сомонӣ 1 метршон. шумо метавонед омада бо аз наздик бинед. шояд бо арзон кунанд. мисли ҳар вақта ман ба шумо мегӯм ки аввал омада нарх навора бинед баъдан харидорӣ намоед. чиз дигаре ки ҳаст беҳад ба ман маъқул шид. анамин намуд вилвети 45 сомона мулоими хушрӯвай. ин намуд 1 метраш 45 сомонай. мисол ана бинед чӣ хел рангои хушрӯ дора. и бо арзонашам ҳаст. анами сифати нағзаш 1 метраш 45 сомонай. агар бисёр гиред шояд ки арзон кунанд ба шумо.
анами ранг коричневӣ беҳад мада писанд омад. хушрӯваи ози истизонда ҳама анами куртаву чизои вилвет мода шидагиай дар бозор. иҷада оз дигар хел вилветои арзонош ҳаста. инош ҳамаш мода нишон метам. ана инамуда дӯстони азиз 30 сомониян. ино вале шохтаракан, хеле сахттаракан. мисли вай мулоим нест ва рангошона бинед чӣ хел ранго дора. анам хел рангош ҳаст аз анами вилвето. чӣ хеле ки гуфтам барои сарафан духтан, барои куртои дароз ё ин ки плаш анами намуд вилвето. ана ин намудош боша 25 сомонан. ино барош майдаян 25 сомоноша. иношам ҳам хел шохтаракай, сахттаракан. хулоса дӯстони азиз, ин буд видеообзори имрӯзаи мо. умедвор ҳастам ки камакакам боша ба шумо писанд омад. хайр.